ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, мухлисон ва алоқамандони футбол, шуморо даъват мекунем ба тамошои бозии якуми гузаришӣ бо иштироки дастаҳои ҳулбуки ноҳияи восе ва сардори шаҳри Турсунзода. Ин дастаҳо баҳри роҳ ёфтанд ба Лигаи олии соли 2026 байни ҳам рақобат мекунанд. Албатта ҳулбук ҳарчанд дар мусобиқа имсол иштирок кард, вале дар зинаи 11 мавқеъ гирифт ва акнун барои нигоҳ доштани рохати худ аз як тараф гӯймонҳо талош мекунанд. Хато нахоҳад буд. Аз сӯи дигар дастаи сардор ки як дастаи навтаъсиси футболӣ ҳам ба ҳисоб меравад, имрӯз талош мекунад то соҳиби рохат ба Лигаи олӣ шавад. хоҳем дид ки натиҷаи бозии имрӯза чӣ мешавад ва албатта фаромӯш намекунем ки дидори ин ду дастаҳо боз дар пеш моро интизор аст. рӯзи 10 декабр бозии ҷавобӣ бо иштироки онҳо сурат мегирад. ҳарду бозӣ дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе барпо мешавад ва хоҳем дид ки натиҷаи ниҳоӣ ба нафъи кадоме аз ин дастаҳо мегардаду кадоме аз онҳо дар мусобиқаи Лигаи олӣ иштирок мекунанд дар соли оянда. ҳайати аввалияи дастаи ҳулбукро ин лаҳзаҳо шумо метавонед бубинед ва пас аз чанд лаҳза ҳайати дастаи сардорро ҳам барои мо пешниҳод мекунанд. ҷои ёдоварист ки дар ҳайати аввалияи дастаи ҳулбук тавре дида мешавад аз легионерҳои ин тим танҳо 2 нафар аз дақиқаи аввал вориди майдон шуданд, 2 нафари дигар дар курсии бозигарони эҳтиётӣ боқӣ монданд. Кофи Адо Крис бо Саид Акбарӣ, Гбеку Проспер бо ҳамроҳӣ ба Вафо Ҳақуманишӣ дар ҳайати аввалия ҳастанд. ҳайати дастаи сардор бо вуҷуди он ки ин бошгоҳ дар Лигаи якум ҳунарнамоӣ мекунад, аммо мо тавре мебинем як қатор футболбозоне ҳастанд ки таҷрибаи бозӣ дар мусобиқаи Лигаи олиро доранд, махсусан солиёни зиёд дар ҳайати бошгоҳи гуногуни Лигаи олӣ. Қурбоналӣ Бобоев, Ёқубҷон Ахмедов, Ҳайдар Сатторов, Расул Файзов, Ҳоҷи Акбар Узоқов, ҳатто як муддат бозигарони ҷавон Иброҳим Зокиров ва Рустам Давлатов ҳам бозӣ карда буданд. яъне ҳастанд нафароне ки таҷрибаи ғании иштирок дар Лигаи олиро доранд. ва хоҳем дид ки натиҷаи ниҳоии бозии имрӯза чӣ мешавад. ба ҳайси мизбон рақобатро дастаи ҳулбук инҷо шурӯъ кард ва биёед акнун дар бораи ҳайатҳои ҳарду даста мо муфассал суҳбат кунем. нахуст аз дастаи ҳулбук оғоз мекунем. дар хати дарвоза рақами 1 Гбеку Проспер. футболбозоне ки дар хати дифоъ ҳастанд: рақами 5 Далер Шомуродов, рақами 3 Алишер Холмуродов, рақами 71 капитани даста Алишо Худойқулов. инҷо бозигари дастаи ҳулбук андаке осеб гирифтааст ва бисёр бархурди ҷиддӣ ҳам буд. тавре дида мешавад аз беэҳтиётии худ дар ҳолати қаблӣ Расул Файзов ба бозигари ҳариф бархурд. хуб бозигарони дигар: Вафо Ҳақуманишӣ рақами 6, рақами 10 Умарҷон Шарипов, рақами 55 Мухтор Ортиқов, рақами 11 Хайриддин Турахонов, рақами 88 Шавкати Ҳотам, рақами 17 Зайнулло Мирзо Абдуллоев, рақами 25 Баҳруман Азимов. сармураббии даста Ҷалолиддин Маҷидов аст ва дар гурӯҳи бозигарони эҳтиётии даста ҳам як қатор футболбозоне ҳастанд ки баъдан шояд бо ба майдон баромадани худ метавонанд ба дастаашон кӯмак расонанд. ҳулбук ташаббусро ба даст гирифта аз дақиқаи аввал ҳоло ба ҳуҷум гузашта истодааст. инҷо ирсоли навбатии тӯб ба ҷаримагоҳ ва дарвозабон Қурбоналӣ Бобоев ин ҳолатро бартараф кард. хуб, дар хати дарвозаи дастаи сардор Қурбоналӣ Бобоев аст, рақами 88 футболбозоне ки дар хати дифоъ бозӣ мекунанд: рақами 66 Самандар Қудратзода, рақами 22 Ёқубҷон Ахмедов, рақами 2 Абдусамад Меликмуродов, рақами 70 Ҳайдар Сатторов, нимуҳофизатгарон рақами 7 Расул Файзов, рақами 63 Ҳотамшо Садруддинов, рақами 17 Ҳоҷи Акбар Узоқов, рақами 9 Иброҳим Зокиров,
ҳамлагарон Раҷаббек Хушвақтов рақами 10 ва рақами 18 Рустам Давлатов ҳастанд. Сармураббии даста Маҳмадҷон Ҳабибуллоев, яке аз мураббиёни шинохтаи футболи меҳан ба ҳисоб меравад. ҷараёни бозии имрӯзаро гурӯҳи доварон бо роҳбарии Насрулло Кабиров довари ФИФА ҳакамӣ мекунанд. ба ӯ Хусрави Сидиқзод ва Ғайрат Рӯзибоев дар канорҳо кӯмак мерасонанд. довари чаҳорум Наврӯз Воҳидов ба ҳисоб меравад. ҳамчунин гурӯҳи видеодоварон ҳам дар бозӣ кор карда истоданд. он ҷо Амирҷон Хоркашев, Фарҳод Куралов, Зуҳал Хуҷаназарова кор карда истоданд. нозири доварон Равшан Ишматов ва комиссари бозӣ Фаридун Солиев ҳастанд. тавре медонед 2 соли охир дар Лигаи олӣ маҳз ҳамин тартиб ҷорӣ шудааст. дастаи 11 дар Лигаи олӣ пас аз ҷамъбастии рақобатҳои худ дар бозиҳои гузаришӣ иштирок мекунад. бо дастае ки дар Лигаи якум мавқеи дуюмро ба даст овардааст. Парвоз аз Лигаи якум соҳиби роҳхати мустақим шуд. онҳо ғолиби мусобиқа гардиданд. Парвоз ҳам дар солҳои 90-уми асри гузашта ва ибтидои асри 21 яке аз дастаҳои бисёр хуби Лигаи олии футболи Тоҷикистон буд, аммо солиёни зиёд аст ки онҳо акнун дар Лигаи якум бозӣ доранд ва дигар бора ин бошгоҳ ба Лигаи олӣ баргашт. ҳоло аз табиби дастаи Ҳулбук хоҳиш карда шуд ки ба майдон барояд. ва мебинем ки андаке осеб гирифтааст бозигари дастаи Ҳулбук дар ҳолати қаблӣ. бори дигар метавонед бубинед. хуб, дӯстони гиромӣ, ҷои таъкид аст ки дастаи Ҳулбук охирин бозии худро дар Лигаи олӣ ҳамагӣ чанд рӯз пештар аз ин доир кард. рӯзи 4 декабр онҳо зидди Истиқлол бозӣ карданд ва 5-1 дучори бохт шуданд. бе натиҷаи ҳамон бозӣ ҳам аллакай маълум буд ки Ҳулбук дар зинаи 11 қарор мегирад, зеро имкони наздик шудан ба зинаи 10 ки он ҷои Сарафшан ҷо гирифта буд вуҷуд надошт барои футболбозони ноҳияи Восе. ва ба ин тартиб бо 13 имтиёз рақобатҳоро дар Лигаи олии Ҳулбук ҷамъбаст кард. ҷолиб ин аст ки Ҳулбук дар моҳи аввали рақобатҳо хело натиҷаҳои олӣ нишон дод. бисёриҳоро дар ҳайрат гузошт бо натиҷаҳои худ. бошгоҳе ки навакак аз Лигаи якум ба Лигаи олӣ баромада буд. ҳатто Ҷалолиддин Маҷидов, сармураббии дастаи мазкурро беҳтарин мураббии моҳ дар мусобиқа эътироф карда буданд. моҳи март 2 пирӯзӣ ва 1 мусовӣ онҳо ба қайд гирифтанд. аз ҷумла зидди Панҷшер ва Истарафшан ғалаба карданд. дар баробари дастаи Артиш онҳо бозии худро мусовӣ ҷамъ баста буданд. лек баъд аз он силсилаи нокомиҳои дастаи Ҳулбук шурӯъ шуд ва дигар тавре мо дидем то поёни мавсим Ҳулбук ягон ғалаба надошт. мусовиҳо буданд, аз ҷумла бо Равшани Кӯлоб, бо Регартадас, бо Эсхата, бо Панҷшер, ҳамчунин бо Вахш. боз як мусовии дигар бо дастаи Равшан.
тавре мебинед бозиҳое буданд дар алоҳидагӣ ки мо метавонем бигӯем ҳулбук онҷо ҳунарнамои бисёр хуб арзанда дошт. махсусан 2 дафъа мусовӣ кардан бо равшан, мусовӣ бо артиш, мусовӣ бо регартадас, мусовӣ бо вахш, мусовӣ бо эсхата, дастаҳое ки дар қисми болои ҷадвал мавқеъ гирифтанд. Ин баёнгари он аст ки чӣ қадар дар маҷмӯъ натиҷаҳои хубе аз сӯи ин тим дар бозиҳои ҷудогона ба қайд гирифта шуд. Вале дар маҷмӯъ кулли мавсимро ба ҳисоб бигирем, танҳо 2 ғалаба ва 7 мусовӣ. боқимонда бозиҳо тавре дида мешавад 13 бо бохт барои ин даста ҷамъбаст шудааст. аз онҳо дида танҳо як тим ки бештар дучори шикаст шуда буд, ин тими Панчер ба ҳисоб мерафт. дар охир Панчер ҳам талошҳои муайяне дошт, худро хост аз ин варта наҷот диҳад, аммо натавонист, хело дер шуда буд. онҳо 12 имтиёз гирифтанду дар зинаи 12-уми ҷадвали мусобиқа рақобатҳоро ҷамъбаст карданд. анакнун ба ҳамин тартиб дастаи ҳулбук дар рақобатҳои гузаришӣ иштирок мекунад. ба назарам дар ҳолати қаблӣ офсайд ба қайд гирифта шуд ҳангоми ирсоли тӯб ба канори чап. инҷо хатои бисёр дағали футболбози дастаи ҳулбук, аммо ин ҳолат баъдан тавре шумо ҳам дидед бартараф карда шуд. имконияти хубе буд барои Иброҳим Зокиров, аммо фурсат аз даст рафт. бори дигар метавонед бубинед ан ҳамин лаҳза афтидани бозигари дастаи ҳулбук ба назар мерасад. Иброҳим Зокиров бошад ҳаракати худро бо шиддати тамом сӯи дарвоза давом надод. ба оҳистагӣ андаке Сардор ба худ омад ва дар тӯли чанд дақиқаи охир мо кӯшишҳои муайяни дастаи шаҳри Турсунзодаро барои роҳандозии ҳамлаҳо дида истодаем, аммо ин ҳама натиҷаи худро то кунун наовардааст. дастаи Сардор боз ба ҳамла мегузарад. Иброҳим Зокиров партофти тӯб ба канори чап. ва дар лаҳзаи қаблӣ тавре мо шумо дидем боз як бозигари дастаи ҳулбук андаке осеб бардошт. ҳоло аз табибони дастаи мазкур хоҳиш карда мешавад ки ба майдон оянд ва кӯмак расонанд. аслан дар ҳамон ҳолате ки бархурд ба миён омад тавре дида мешавад бо иштироки Ҳайдар Сатторов аз ҳайати Сардор ва бозигари ҳулбук Шавкати Ҳотам тӯб дар назди ҳардуи онҳо набуд.
мо аллакай ҳолатеро мебинем ки футболбози дастаи Ҳулбук ба замин афтидааст. баъз ишораҳое ки сардовари бозии имрӯза Насрулло Кабиров дорад, мо шумо беҳтар фикр мекунам вазъиятро фаҳмидем. дар вақти ҳаракат тавре сардовари бозӣ ишора дорад, бо нуки ангуштони худ ба чашми бозигари ҳариф бархӯрдааст Ҳайдар Сатторов, вале он ҳамчун қоида вайронкунии ҷиддӣ қабул карда намешавад. боз ҳам кӯшиши навбатии футболбозони дастаи Ҳулбук барои роҳандозии ҳамла. ва партофти навбатии тӯб тавре дида мешавад, натиҷа надод. Зайнулло Мирзо Абдуллоев ба канори чап партофти диагоналиро анҷом дода буд дар ҳолати қаблӣ ва инҷо боз як ирсоли дигар ба дохили ҷаримагоҳ, аммо бенатиҷа. Қурбоналӣ Бобоев оромона тӯбро ба дасти худ гирифт. хело имконияти хуб, вазъияти хатарнок аст инҷо ва тавре мо мебинем Қурбоналӣ Бобоев наҷот медиҳад. Шавкати Ҳотам беҳтарин шонсро ба миён овард то ин ки дарвозаи ҳарифро рах накунад. бубинед инҷо офсайд набуд, маҳз барои ӯ аз паси дифоъгарони дастаи Сардор ӯ гузашт, махсусан Ҳайдар Сатторов натавонист бо диққат бозӣ кунаду пеши роҳи бозигари ҳарифро бигирад ва фурсати беҳтаринро ҳамон тавре мо дидем. Қурбоналӣ Бобоев бартараф кард. аз ҳисоби ба вуҷуд овардани имкониятҳои беҳтарини голзанӣ агар мо бевосита баҳо диҳем, пас ҳоло гуфтан мумкин аст ки Ҳулбук то ин лаҳза як имконияти беҳтаринро ба миён оварда тавонист. боз ҳам хато дар маркази майдон ҳангоми пас додан Иброҳим Зокиров паси хато медиҳад. футболбозони дастаи Ҳулбук низ дар навбати худ натавонистанд ҳамлаашонро ба роҳ монанд. иштибоҳ аз сӯи Алишер Холмуродов буд ва инҷо довар тавре қайд мекунад. қоидаи бозӣ вайрон шуд. корти зард ба футболбози дастаи Ҳулбук. бед бори дигар мо бубинем иштибоҳ аз сӯи Далер Шомуродов буд. бисёр масофаи наздик аст. аз ин нуқта имкон ҳаст ки зарба рост иҷро карда шавад ва ҳоло мо
мебинем ки чӣ гуна аз ин имконияти худ футболбозони дастаи Сардор истифода мебаранд. яъне имкон ҳаст мо ҳатто зарбаи ростро ҳам бубинем. чанде аз бозигарон бисёр ҳунару маҳорати вижа доранд дар ин замина, махсусан Иброҳим Зокиров, Расул Файзов. ва акнун мебинем ки чӣ натиҷа медиҳад ин ҳолат. хуб, зарба иҷро шуд, аммо хело ҳам баланд. хело баланд зарба зад Иброҳим Зокиров. бори дигар метавонед бубинед. Иброҳим дар синну соли наврасиаш яке аз беҳтарин бозигарон дар Тоҷикистон буд. узви тими миллии кишвар ба ҳисоб мерафт дар ҷоми осиё байни дастаҳои наврасони то 16 сола соли 2018 таҳти роҳнамоии Зайниддин Раҳимов иштирок карда буду сазовори нишони нуқра ҳам гардид. боз як кӯшиши дигари футболбозони Сардор барои роҳандозии ҳамла. инак ирсоли навбатии тӯбро мебинем. ҳоло ба пуррагӣ ин ҳолат бартараф нашудааст. зарба аз дур бисёр ҳам хатарнок буд ва тавре дидан мумкин тӯба аз паҳлӯи дарвоза мегузарад. боз як футболбози ҷавону умедбахше ки дар ҳайати дастаи Сардор бозӣ дорад. ин дифогар Абдусамад Меликмуродов аст ки узви дастаи мунтахаби наврасони то 17 солаи кишвар мебошад. соҳиби рӯхат ба ҷоми ҷаҳонӣ шуда буд ва ба наздикӣ мо ҳунарнамои ӯро дар кишвари Қатар дида будем. бори дигар саҳнаи такрории зарбаи ӯ ки бо пои чап зарбаро зад барои мо пешниҳод кард. бисёр ҳам хуб. инҷо ирсоли зарурӣ ба канори чап ва зарбаи рост ҳам сӯи дарвоза ҳаст. лек тавре мебинед на он қадар қавӣ буд зарбаи задаи Ҳотамшо Садриддинов. Ҳотамшо яке аз бозигарони хуби лигаи якуми футболи кишварам дар соли 2025 ба ҳисоб мерафт. ҷо акнун мо шоҳиди бархурди навбатӣ мешавем ва тавре мебинед Алишер Холмуродов дар ин ҳолат ба бозигари дастаи Сардор бархурд. қоида вайронкуниҳо то ҳамин лаҳза 4-2 аст. бештар бозигарони Ҳулбук ба иштибоҳ роҳ доданд. фаули футболбозони дастаи Сардор идома меёбад. боз як ирсоли дигар ва инҷо ҳамон тавре мо дида истодем. ин ҳама партофтҳо бубинед чӣ гуна вазъиятҳои хатарнокро ба миён меоранд. дар лаҳзаи қаблӣ Гбеку Проспер тавонист ба ҳамдастаҳояш кӯмак кунад.
ҳоло тавре Насрулло Кабиров сардори бозии имрӯза ишора дорад. Бояд саросема нашаванд бозигарони дастаи Сардор барои ба бозӣ даровардани тӯб. ҳолати қаблиро ки каме шубҳаҳоро ба миён овард дида баромаданд. маълум мешавад ки чизе нест ва бозиро давом додан мумкин. Гбеко Проспер акнун кӯмаки тиббӣ ба фикрам мепурсад. биёед мо бубинем бори дигар ҳолати қаблиеро ки ба миён омада буд. зарбаро тавре мо шумо дидем дар ҳамон ҳолат Рустам Давлатов зад. ӯ низ бозигари ҷавон аст ва дар маҷмӯъ мавсими мазкурро дар ҳайати дастаи Сардор хело хуб сипарӣ кард. ин футболбоз дар қатори нишонзанҳои беҳтарини лигаи якуми футболи кишвар мавқеъ дошт. бозигари мазкур бо тӯби дигар акнун бозиро давом медиҳанд, чунки ҳамон ҳавои дохилии тӯб барои бозӣ кардан мутобиқат намекард. дар лаҳзаи қаблӣ ин чизро Гбеко Проспер дарҳол ба товар ишора намуд. ҳуҷуми футболбозони дастаи Ҳулбук давом дорад. боз як партофти дигар ва тавре мо мебинем акнун инҷо вазъияти мазкур бартараф карда шуд. дифогари дастаи Сардор дар ҳолати қаблӣ эқбараш ним муҳофизатгар Ҳоҷи Акбар Узоқов тӯбро аз ҷаримагоҳ берун намуд. ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳ дарвозабон ин ҳолатро бартараф мекунад, вале мавҷи дуюми ҳуҷум мумкин аст роҳандозӣ шавад. бале ирсоли тӯбро мебинем. вазъияти хатарноки навбатӣ зарба сӯи дарвоза ва акнун дидан мумкин ки офсайд ҳам будааст. албатта доварон иҷозат медиҳанд то ҳуҷум ба нуқтаи ниҳоӣ расад ва танҳо баъд аз он хулосаи ниҳоии худро мебаронанд. ана ҳамин ҳолат тавре мову шумо мебинем аллакай дар лаҳзаи партофти Баҳруман Азимов офсайд буд барои ҳамдастаи ӯ Алишер Холмуродов. Раҷаббек Хушвақтов хеле мубориза бурд дар канори рост футболбози шумораи 10 ва бибинед чун тӯбро аз даст дод, баъдан то ба охир талошҳои худро давом дод ва дар ниҳояти кор маҳз ӯ тӯбро зада аз майдон берун кард. мавсими футболӣ дар кишварамон аз рӯи тақвими бозиҳои ба таъхир гузошта шуда агар ба эътибор бигирем, бояд дӯстони гиромӣ 12 декабр ҷамъбаст шавад. тақрибан як моҳ дертар ба фарқ аз он тақвиме ки дар аввали мавсим нашр шуда буд, зеро мебоист тамоми бозиҳо дар лигаи олӣ 9 ноябр ҷамъбаст шавад. баъд аз он моро бозиҳои гузаришӣ интизор буданд, вале тавре мо солҳои охир медонем бо сабаби иштироки дастаҳои мунтахаби футболи кишварамон дар мусобиқоти байналмилалӣ ва ҳунарнамои бошгоҳҳои ҷудогона дар арсаи мусобиқоти лигаи чемпионҳо бу рақобатҳои дигар каме дигаргуниҳо ба миён меояд ва фурсати навбатӣ барои дастаи Ҳулбук.
ки инҷо имконияти мазкурро ҳам аз даст дода истодааст ҳамлагари дастаи мизбон. бубинед ба осонӣ фурсат ба миён меояд барои футболбозони дастаи ҳулбук, аммо он имкониятҳои худро истифода бурда наметавонанд. ва дар идомаи он суҳбате ки болотар доштем бояд қайд намоем ки паго 8 декабр набарди бисёр ҳам муҳим ва ҳассос бо иштироки дастаҳои вахш ва истиқлоли душанбе сурат мегирад ки метавонад тақдири ҷои якумро дар лигаи олӣ ҳал кунад бевосита ҳамин бозӣ. ва аз сӯи дигар истиқлол боз як бозии дигар дар захира дорад. рӯзи 12 декабр онҳо зидди Истарафшан нерӯ месанҷанд. ва баъдан бо ҳамин тамоми рақобатҳо дар дохили кишварамон барои ин мавсим ҷамъбаст мешаванд. дастаҳо аз аввали моҳи январ одатан ба мавсими нав тайёриро шурӯъ мекунанд. баъзе дастаҳо барвақттар ҳам оғоз мекунанд, махсусан аз охири моҳи декабр, аммо маъмулан бештаре аз дастаҳои мо маҳз аз ибтидои моҳи январ ба рақобатҳо омодагӣ мебинанд. аз эҳтимол дур нест ки имсол низ дар соли оянда низ мисли имсола дар моҳи март мусобиқоти лигаи олӣ шурӯъ мешавад, чун дар охири моҳи март моро бозии бисёр муҳим бо иштироки тими миллии кишварамон зидди Филиппин интизор аст ва таҷрибаи бозӣ доштани футболбозон дар арафаи ҳамон рақобат барои тими миллӣ бисёр муфид мебошад. инҷо ҳолате ки зидди Иброҳим Зокиров қоидаи бозӣ вайрон шуд, мо такроран мебинем. хатои бозигари дастаи ҳулбук буд. масофа ин дафъа боз ҳам дуртар аст, вале шояд боз мо зарбаи рости бозигари Сардорро бубинем. ин дафъа нафари дигар Ҳоҷи Акбар Узоқов зарба зад, аммо тавре дидед зарбаи ӯ ҳам бартараф карда шуд. боз як ҳолати дигаре ки қоидаи бозӣ вайрон шуд. қоидавайронкуниҳо дар ҳафти бозии имрӯза тез-тез ба миён омада истодаанд. Хайриддин Турахонов дар лаҳзаи қаблӣ зидди Самандар Қудратзода қоидаи бозиро вайрон кард. ин бор акнун бозигари Сардор тавре мебинед қоидаи бозиро вайрон кард. аз қафо ҳаракат карда мехост монеи зарбазании бозигари ҳулбук шавад, аммо ба ин тартиб мо тавре дида истодаем. маълум мешавад ки дар ҳолати қаблӣ агар хато накунам Раҷаббек Хушвақтов буд ки қоидаи бозиро вайрон кард. ирсоли навбатии тӯб ба дохили ҷаримагоҳ, аммо имрӯз мо тавре мебинем Қурбоналӣ Бобоев бисёр хубу бобоварӣ бозӣ дорад. дарвозабоне ки узви тими миллии кишвар буд, дар бошгоҳи гуногуни лигаи олӣ бозӣ кард,
аз ҷумла дар ҳайати дастаи Истиқлол ҳам буд. бештар ба ҳайси дарвозабони дуюм дар Истиқлол буд Қурбон Али Бобоев, аммо таҷрибаи воқеан ҳам ғаниву бузург дорад ва ин мавсим дар ҳайати дастаи Сардор ба ҳайси дарвозабони асосӣ ҳунарнамоӣ кард ва фикр мекунам таъсири ӯ низ дар комёбиҳои умумии дастаи Сардор хело хуб ҳастанд, чун ба ҳайси яке аз бозигарони пуртаҷриба ба ин бошгоҳ омаду тавонист ба онҳо кӯмаки зиёд расонад. ирсоли тӯб ба канори рост. аз ин ҷо акнун зарба сӯи дарвозаи ҳариф ва Гбеку Проспер ин ҳолатро тавре мебинед бартараф мекунад. хело зарбаи хубе ҳам буд. фурсати навбатӣ барои бозигарони Ҳулбук. идомаи ҳамларо мебинем. ҳуҷум ҳоло давом дорад. идома дорад назорати тӯб аз сӯи футболбозони Ҳулбук. онҳо тавре мебинед хело дур рафтан аз назди ҷаримагоҳи ҳариф ва аз нав ҳуҷуми худро бояд ба роҳ монанд. боз як партофти дигар. вазъияти хатарнок аст. ин ҷо имконият барои бозигарони дастаи Ҳулбук ба миён наомад. бо вуҷуди талошҳои зиёд, аммо тавре мебинед фурсате барояшон пайдо намешавад. Алишер Холмуродов. ин ҷо акнун ҳаракатҳои навқадар дақиқ ва фаҳмо аз сӯи бозигари дастаи Ҳулбук буд дар ҳолати қаблӣ, чун мо дар лаҳзаи қаблӣ дидем Умарҷон Шарипов тӯбро аз байни поёҳояш гузаронд ба умеди оне ки ҳамдастаи баъдиаш тӯбро соҳиб мешавад, аммо ин тавр нашуд. Хайриддин Турахонов тӯбро аз даст медиҳад. Рӯҳим Зокиров пас ба канори рост. ирсоли тӯб ва ин вазъият бартараф шуд. қоматбаландони хатти дифои дастаи Ҳулбук, яъне он бозигароне ки ба ҳайси дифоъгар дар ҳайати бошгоҳи ноҳияи восеъ ҳунарнамоӣ доранд, тақрибан аксари партофтое ки баланд ирсол мешаванд, онҳоро зуд бартараф мекунанд. Алишер Холмуродов, Вафо Ҳахоманишӣ, махсусан ду дифоъгари марказӣ ва дар баробари онҳо боз Далер Шомуродов ҳам бо ҳамроҳии Алишо Худойқулов дар бартараф кардани ин ҳама ирсолҳо хело муваффақу комёбам ҳастанд. Расул Файзов ирсоли тӯб аз сӯи ӯ. инҷо мубориза давом дорад. тӯб ба рӯи бозигари дастаи Ҳулбук расид. дар ин ҳолат бори дигар метавонед бубинед Абдусамад Меликмуродов мехост ирсоли тӯбро анҷом диҳад, аммо тӯб ба рӯи футболбози ҳариф Баҳруманд Азимов бархӯрд.
ҳамин ҷо фишор оварда истоданд футболбозои дастаи Сардор, аммо ин ҳама прессинги онҳо дар наздикии ҷаримагоҳи ҳариф ин бор кӯмаке накард ба даста. баҳруман азимов мисоли хуберо фикр карда буд. ба ҳар ҳол туп ба назди бозигарони Ҳулбук рафт, бо вуҷуди он ки дар ин байн андаке ба бозигарони Сардор низ муяссар шуд ки халал расонанд ба ҳариф, вале тавре мо дидем аз нав туп ба ихтиёри бозигарони Ҳулбук гузашт ва ҳоло боз як талоши дигар баҳри роҳандозӣ ҳамла аз сӯи онҳо дида мешавад. партофту бисёр хатарнок ҳастанд аз сӯи бозигарони Ҳулбук ба ҷаримагоҳи ҳариф, агар аҳамият дода бошед. пайваста хавфу хатари муайянеро онҳо ба вуҷуд оварда метавонанд. аут ба нафи дастаи Ҳулбук аст. ҳоло мавсими ҷорӣ дастаи Сардор дар лигаи якум 26 бозӣ дорид кард, дар онҳо 19 ғалаба, 3 мусовӣ ва 4 бохтро ба қайд гирифт. таносуби голҳояш 73 бар 26 буд. 60 имтиёз ба даст оварда ҷои дуюмро гирифтанд. онҳо аз ин даста поёнтар Душанбе қарор гирифт. бо 54 имтиёз онҳо сеюм шуданд. ва дар зинаи чорум дастаи Моҳири ноҳияи Ёвон мавқеъ гирифт. баъдан Сарои Камар, Шодмон, Сомон, Рангон ва дастаҳои дигар соҳиби мавқеъҳои худ дар ҷадвали умумии мусобиқа шуданд. ҷои тарки дастгӣ мавсим аз ҳама натиҷаҳои хубро Норак ва Ваҳдат дар мусобиқаи лигаи якум ба қайд гирифтанд ва шонси бисёр олӣ барои Сардор дар ҳамин лаҳзаҳо аз даст меравад. аз ин дида фурсати беҳтаре шояд пайдо намешуд барои голзанӣ дар қисми аввал. ва мо шумо ҳоло бори дигар мебинем ҳоҷи Акбар Бузоқов аз канори рост ирсоли тӯбро анҷом медиҳад ва бубинед чӣ гуна шонс барои футболбози дастаи Сардор дар ҳолати қаблӣ ба миён омад. вале аз масофаи бисёр наздик Ҳотамшоҳ Садриддинов зарбаро куллан хато иҷро кард. аз ҳисоби фурсатҳои воқеан ҳам хуби голзанӣ агар мо баҳо диҳем, имкониятҳоро акнун ҳар ду даста метавонем бигӯем ба ҳам наздик шуданд ва баробар ҳам шуданд. гӯем хато нахоҳад буд, зеро якдои имконияти беҳтарини голзаниро ҳар кадоме аз онҳо дар ихтиёри худ доштанд.
بازی بسیار خوب و جالبی رو دسته‌ها در نیمه اول برای ما پیشنهاد کردند. اما تاکنون ما گل رو ندیدیم با اشتراک هر دو این دسته‌ها. اینجا اکنون تبر دیدن ممکن. کوشش‌های بازیگرانی هولبوک نتیجه نداد. آنقدر وقتی زیاد هم باقی نموند تا انجام وقت اساسی نیمه یکم، کمی بیشتر از 1 دقیقه دیگر، ولی حتما به نیمه اول دقیقه ها ایلوه کرده می شود، چون که حالتهای ایست در بازی و تلف وقت به نظر رسید. خیلی برخورد زیادم در جریان رقابت امروزه. و اینجا باز یک مورد دیگری که فوتبال بازی هولبوک افتید ولی زود بعدا از جای خود بالا شد. خاتمشو صدرالدینов اینجا پسی او تا به همدستش رفته نمیرسد. раҷаббек хушвақтов тавре дида мешавад, бештар дар нақши ҳамлагари марказӣ боқӣ монда истодааст ва футболбози дигар ки дар хати ҳамла ӯ низ бояд бозӣ кунад. Рустам Давлатов поинтар бозӣ мекунад. 2 дақиқа вақт илова шуд. Хотамшо Садриддинов инҷо акнун ирсоли ту ба сӯю боз як шонси дигар ва мо шумо тавре мебинем. инҷо акнун ҳисоб шуда мешавад. дӯстони гиромӣ, дастаи Сардор ба задани гол муваффақ шуду бо ҳамин дар ҳисоб ба пеш баромад ва мо ҳамон тавре дидем Ҳоҷи Акбар Узоқов голро ба дарвозаи ҳариф ҷо кард. албатта оғози ҳаракатҳое ки футболбози канори чап Хотамшо Садриддинов дошт бисёр ҷолиб буд ва баъдан тавре мо дидем партофт аз сӯи ӯ боис бар он мешавад ки ин ҳуҷум бо зарбаи бисёр хубу ҳадафмандонаи Ҳоҷи Акбар Узоқов ҷамъбаст шавад. албатта ин зарба каме ба дифогари дастаи ҳулбук ҳам расид ва масири ҳаракати онро дигар кард. агар хато накунам ба бозигари шумораи 6 дар ҳамон ҳолат Вафо Ҳахоманишӣ расида буд тӯб ва ба ин тартиб дар дақиқаи якум илова шуда ба қисми аввал Сардор ба задани гол даст меёбад. кӯшишҳои навбатии футболбозонӣ дастаи ҳулбукро мебинем. дарҳол онҳо мехоҳанд ҷавоб гардонанд. аут ба фоидаи дастаи ҳулбук аст. 2 дақиқа вақти илова шуда хотима ёфт, аммо барои таҷлили аз гол чанд сония талаф ёфт. ҳатман онро довар ҷуброн мекунад ва фикр мекунам иҷозат медиҳад ки ҳамин ҳуҷум ба нуқтаи ниҳоӣ рафта расад. боз як ирсоли дигар. инҷо вазъияти хатарнок аст ва дарвозабон бисёр ҳам хубу олӣ бозӣ мекунад Қурбоналӣ Бобоев ва ин ҳолатро ҳам бартараф карда тавонист. бо ҳамин дӯстони гиромӣ мо тавре дидем қисми якум ҷамъбаст шуд. ҳисоб 0-1 ба фоидаи дастаи Сардор. аммо моро дар пеш нимаи дуюм ва баъдан албатта рӯзи 10 декабр боз бозии дуюм ҳам бо иштироки ин дастаҳо интизор аст. ҳоло бошад танаффус.
دوستان گرامی و بینندگان ارجمند، ما برمیگردیم به انعکاس قسم دوم رقابت با اشتراک دسته‌های هولبوک و سردار. چون نیمه دوم شروع شد در حال هجوم خطرناکی را با اشتراک فوتبالبازان دسته هولبوک ما و شما شاهد شدیم، اما وضعیت خطرناکی به میان آمده به این ترتیب برطرف گردید. و همچنین در آغاز قسم دوم رقابت طور دیده می شود تغییرات در هیئت دسته هولبوک به میان آمد. از کرسی بازیگران احتیاطی طور ما و شما شاهد شدیم به میدان یونس اسمت‌الله‌یف برآمد با رقم 77 و او به جای زین الله میرزا عبدالله‌یف رقابت را دوام می‌دهد. خب دوستان گرامی، اینک ما و شما امکان داریم تو باز هم به هیئت‌های هر دو دسته نظر اندازیم و من بار دیگر یادآور میشوم که در ثانیه‌های اولی قسم دومی بازی ببینید چگونه شانس خوبی رو از دست می‌دهد شوکتی حاتم. او در قسم اول هم یک فرصتی بهترین داشت، اما از امکانات بسیار خوب و عالی خود استفاده برده نتوانست. در دقیقه یکم اضافه شده به قسم یکم ما شما شاهد گل یگانه شدیم و دسته ها با حسابی 0-1 به تنفس برآمدند. گل یگانه دسته سردار را حاجی اکبر اوزاقов به هدف رساند. خب بیاید اکنون با پورگی درباره هیئت‌های هر دسته برای قسم دوم هم گفته گذاریم. این بار از دسته سردار شروع میکنیم. حالا باز یک هجوم دیگر حاجی اکبر اوزاقов پرتافتی توپ رو انجام میدهد و ببینید که اینجا نه گبک و پراسپر و نه دفاعگری دسته هولبوک نتوانستند سری وقت پیشروی پرتافت رو بگیرند. بار دیگر این حالت رو دیدنتان ممکن. به این ترتیب قربان علی بابویف در خط دروازه دسته سردار است. فوتبالبازانی که در خط دفاع هستند سمندر قدرتزاده، یعقوب جان احمدov، عبدالصمد ملیک مرادov و حیدر ستارov میباشند. فوتبالبازانی خط نیم محافظه رسول فایزов کاپیتان دسته، همچنین حاتمشو، صدرالدینov، حاجی اکبر اوزاقов و ابراهیم زاکیرov میباشند. در خط حمله ما رجببек خوشوقتов رو با همراهی رستم давлатов میبینیم. سرمربی دسته محمد جان حبیب‌الله‌یف. باز یک ارسال دیگر به داخل جریمه‌گاه. اینجا اکنون ضربه هم بود ولی دروازه‌بانی با تجربه قربان علی بابویف این حالت را برطرف کرد. هیئت دسته هولبوک با در نظر داشت تغییراتی که دیده شده از فوتبالبازان زیرین عبارت است: گبک و پراسپر در خط دروازه، فوتبالبازان خط دفاع دلیر مرادov، علیشیر خالمرادov، علیشاه خدایقولov و وفا حخامنشی هستند. در خط نیم محافظه عمر جان شریپov، مختار عاتقov، خیرالدین تورخانov و یونس اسمت‌الله‌یف بازی دارند. در خط حمله شوکتی حاتم و بهرامند عظیمov بازی کرده است. سرمربی دسته جلال‌الدین مجیدov. پرتافتی نوبتی توپ به کناری راست. اینجا طور میبینید حالتی مذکور برطرف کرده شد و هجوم جوابی بازیگران دسته هولبوک را حالا خواهیم دید. رجببek به قفو پاس میدهد. حاجی اکبر اوزاقов پرتافتی او اینجا اکنون ضربه سوی بازیگری دسته سردار و پیش روی ضربه زده رسول فایزov گرفته شد. در یک اکسیون هجومی بسیار خطرناک نوبتی خود سردار چگونه فرصت را پیدا کرد. بازی دسته ها در مجموع در قسم اول برابر بود. هر دوی دسته ها دوتای امکانیت های خوب گلزنی را به میان آوردند. هولبوک از فرصت های خود استفاده نبرد. سردار باشد در دقیقه یکم نوشته طور گفتیم از امکانیتی داشتهاش درست و ثمرناک استفاده برد و با همین حساب را کشید. پس گل‌آور به نام حاتمشو صدرالدینov نوشته شد. گل را باشد طور گفتیم حاجی اکبر اوزاقov به هدف رساند.
босам ирсоли тӯб, аммо ин натиҷа намедиҳад. ва як зарбаи дигари хатарнок сӯи дарвозаи Қурбонали Бобоев. Бубинед бо шурӯи нимаи дуюми рақобат аллакай чӣ гуна се фурсати хуберо футболбозони дастаи Ҳулбук ба миён оварда истоданд, аммо Қурбонали Бобоев аз удаи бартараф кардани ин ҳама ҳуҷумҳои хатарноки ҳариф баромад. дар лаҳзае ки мо шумо саҳнаи такрориро медидем, шонси навбатӣ барои дастаи Ҳулбук пайдо шуд ва ҳамзамон бо ин боз як ирсоли дигар ба ҷаримагоҳ ва фурсати дигар ҳам ба вуқӯъ мепайвандад, аммо ин ҳама талошҳо то ин лаҳза натиҷа надода истоданд барои дастаи Ҳулбук. имкони ба ҳуҷум гузаштан барои футболбозони дастаи Ҳулбук ин бор пайдо нашуд. ва мо шумо тавре мебинем дар ҳамин лаҳзаҳо барои дастаи Сардор боз як имконияти дигар ба миён омада истодааст. ва тавре сармураббии дастаи Сардор Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев ишора мекунад бо як кӯшиш зарба задан лозим буд дар лаҳзаи қаблӣ. албатта натиҷаи бозӣ якум муҳим аст дар дидори дастаҳое ки боз як рақобати дигар онҳоро дар пеш интизор аст, аммо комёбӣ боварӣ бахш дар бозии якум имкон медиҳад даста хело бо эътимод ва устуворӣ ба бозии баъдии худ тайёрӣ бубинад ва боз ҳам имкониятҳои ин тим барои роҳ ёфтан ба лигаи олӣ бештар мешавад. خب وضعیت استانداردی رو میبینیم. اینجا فوتبالبازان دسته هولبوک حالا چگونه از امکانیات خود استفاده میبرند. بسیار جالب است. ارسال توپ به جریمه‌گاه و فرصتی بهترین. حساب برابر شد. حساب برابر شد 1-1. علیشیر خودمرادov گل جوابی رو زد. چی در گل یکم وقت واکنشی سرمربی دسته سردار رو نشان دادن و چی در این حالت هنگام گل جوابی واکنشی سرمربی دسته هولبوک. اما طور ما می‌بینیم مربیان هر دسته خیلی آرام هستند و یک خونسردی این گل ها رو استقبال میگیرند هر کدوم از آنها. شاید این اما روزو میتونیم بگوییم یک چیزهای دیگری خاصی خود رو هم داشته باشد که برای ما و شما با یک نگاه انداختن به آن فهمان است. صحنه تکراری رو دیده در لحظه ارسال توپ محض برای خودی بازیگری
хатти дифои дастаи Ҳулбук аслан офсайд вуҷуд надошт ва ба ин тартиб Алишер Холмуродов ҳисобро баробар кард. 1-1. бори дигар таъкид мекунам ки бозии имрӯза бо иштироки ин гулдаста бисёр ҷолибу диданӣ аст. ҳар кадоме аз онҳо фурсатҳои голзании хуберо дар ихтиёр доштанд, чӣ дар қисми якум, чӣ дар қисми дуюм. албатта дар қисми дуюм ҳоло имкониятҳои Сардор зиёд набуд дар қиёс бо Ҳулбук, вале як фурсати беҳтаринро бозигарони шаҳри Турсунзода ҳам дар ихтиёр доштанд, лек он аз даст рафт. Joker! Let's go! боз як шонси дигар Юнус Исматуллоев пас медиҳад ба ҳамдасташ. Вазъияти хатарнок аст инҷо, зарба рост сӯи дарвоза, вале Қурбонали Бобоев кунҷи наздики дарвозаи худро хело олӣ дифоъ кард ва ҳеҷ имконияте нагузошт барои дастаи ҳариф. Bayrak Kamur abi ya. тавре медонед дар рафти мавсими сипаришуда дастаи Ҳулбук бевосита майдони хонагии худро ки надошт, бештари бозиашро дар майдони хонагии дастаи равшани шаҳри Кӯлоб, дар шаҳри бӯстонии Кӯлоб доир кард. вале акнун дастаи Ҳулбук дорои майдони хонагии худ аст. варзишгоҳи бисёр бузурге дар ноҳияи восе мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. бо ғунҷоиши беш аз 20 000 ҷои нишаст ва интизор меравад ки дар мавсимҳои баъдӣ дастаҳои ноҳияи восе ҳам бозиҳои худро дар назди мухлисонашон барпо мекунанд ва ҷои таъкид аст ки варзишгоҳ дар баробари бисёр бузургу замонавӣ будан ҳамчунин дорои тамоми шароитҳо барои машқу тамрин барои футболбозон ҳам ҳаст. толори алоҳидаи машқи бадан, ҳамчунин толорҳои зарурӣ барои баргузорӣ ва мизбонии чунин мусобиқаҳои бисёр муҳим, хусусан рақобатҳо дар лигаи олӣ дар сатҳи баландтарин сохта ба истифода дода шуданд дар ноҳияи восе. дастаи Сардор бошад бозиҳои хонагии худро дар варзишгоҳи хонагии дастаи Регартадас дар майдони Талко Арена доир кард. яке аз майдонҳои бисёр хуби футболии кишварамон аст ва ҷои таъкид аст ки имсол дар баробари варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе ва варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор, варзишгоҳи Талко Арена яке аз маконҳои асосии баргузории мусобиқоти гуногуни байналмилалӣ буд. чанд мусобиқа дар доираи ассотсиатсияи футболии кишварҳои Осиёи марказӣ маъруф ба КАФА, чанд бозиҳои байналмилалӣ рафиқона бо иштироки дастаҳои наврасону ҷавонони кишвар аз ҷумла бо тими Беларус, ҳамчунин барои мисол бо дастаи наврасони то 15 солаҳои Русия, дастаи ҳамин синну соли Тоҷикистон дар моҳи ноябр вақте бозӣ кард дар Талко Арена ҳунарнамоӣ карданд. ҳамчунин Сардор бозиҳои худро онҷо доир мекунад. Регартадас, ҳайати ҷавонони Регартадас дар маҷмӯъ аз рӯи ҳисобҳо беш аз 50 бозӣ дар ҳамин майдон сурат гирифт ки тавре дида мешавад. бисёр хуб ба ин ҳама душвориҳо, ба ин ҳама бозиҳои зиёд тоб овард майдони хонагӣ ва мо тавре дидем Талко Арена аз ӯҳдаи пазироии чунин мусобиқаҳои сатҳи бузургам баромаду аз ӯҳдаи пазироии бозиҳои дигари муҳими дохилӣ низ бо сарбаландӣ баромад. ва сол ба сол сату сифати майдонҳо дар
кишварамон беҳтар шуда истодааст. албатта бо ин роҳ бозам барои беҳтар кардани сатҳи футболи меҳан метавонем замина гузор шавем, зеро дар майдонҳои хубу беҳтарин бозӣ кардан имкон медиҳад то рақобати дастаҳо ҳам ҷолибу диданӣ сурат гирад. пеш аз ҳама дар пахши телевизионии бозиҳо намои умумӣ он зебогие ки худи майдон дорад, чамани сабз як кайфияти дигаре мебахшад. пайдар ҳам ҳар даста имкониятҳое доштанд, вале тавре мову шумо мебинем ин вазъиятҳои хатарнок ҳеҷ натиҷае намеорад барои ҳар ду даста. аммо ҳоло вақт дар пеш аст ва мубориза ба таври ҷиддӣ идома меёбад. рустам давлатов собиқ футболбози дастаи артиш аст. ӯ мавсимҳои қаблӣ ӯро аз ҳайати эҳтиётӣ ҳам ба майдон баромаданашро дар тими артиш медидем. ва акнуни мавсим дар ҳайати дастаи сардор ба пуррагӣ бозӣ кард. яке аз ҳамлагарони асосии дастаи сардор ба ҳисоб мерафт ӯ. ҳоҷи акбар ба қафо пас дод. расул файзов бошад ба ҳамдастаи дигараш дар маркази майдон. акнун туп ба канори рост ирсол карда мешавад. аут ба нафи дастаи сардор аст, аммо баъд аз партофти қаблӣ ки туп ба бозигари ҳулбук бархӯрд андаке дарднок буд дар ҳамон лаҳза барои бозигари дастаи ҳулбук ва ӯ аз ҷои худ боло мешавад. иброҳим зокиров паси ӯ ба канори рост. аз ин ҷо ирсоли тӯбро мебинем ва дар канори чап ду футболбози дастаи сардор имкон доштанд ки дар ҳамон лаҳза ба тӯб бирасанд, вале ҳеҷ кадоме аз онҳо комёб нашуданд. самандар қудратзода дар лаҳзаи қаблӣ аз канори рост ирсоли тӯбро анҷом дод. бо ба майдон баромадани юнус исматуллоев андаке дигаргунӣ ба ҳар ҳол дар бозӣ дастаи ҳулбук ба миён омад ва ин ҷо тавре мебинед қудратзода дифоъгари канории дастаи сардор қоидаи бозиро вайрон кард. ҳолате ки зидди юнус исматуллоев қоидаи бозӣ вайрон мешавад, мо шумо такроран мебинем. ирсоли тӯб ба дохили ҷаримагоҳ ва боз ҳам як дар ҳам бар ҳами инҷо ба миён меояд. ишораи футболбозони сардор аст ки қоидаи бозӣ онҷо вайрон шуда буд. акнун довар қоида вайронкуниро ба эътибор мегирад, аммо дар ҳолати дигар.
و ما زود حالت تکراری وضعیت قبلی رو نشان میدیم. نه میدونید اینجا اصلا اشاره فوتبالبازان دسته هولبوک بوده است که توپ به دست رسید. طور گفتیم در بازی امروزه سیستم وار هم فعالیت دارد. اگر در این آن حالت خطاها مثلا وابسته به همون 4 حالت اساسی که میشه بروز وار حقوق دارد به آنها دخالت کنند دیده شود، حتما مداخله خواهد کرد سیستم وار. بهترشان روی داورانی که آنجا نشستند اشاره میکنند به سرداوری بازی امروزه. یک ضربه دیگر سوی دروازه هولبوک، اما طور دیده می شود این ضربه هم نتیجه نداد. ارسال نوبتی توپ رو میبینیم. اینجا فرصت به میان آمده ایستاده است و ضربه زده خیریدین تورخانوف برطرف کرده شد. همچنین آفساید هم بوده است در همان لحظه. داوری کناری غیرت روزیبویف وجود داشتنی آفساید رو به اعتبار گرفت. بله اینجا در صحنه تکراری دیدن ممکن که خیریدین تورخانوف در حالت نابازی بود. تغییرات نوبتی در هیئت دسته هولبوک و ببینید که یونس اسمتولویف که چند لحظه پیشتر از این خود وارد میدان شده بود، دقیقاً در آغاز قسم دوم به فیلم آسیب گرفت و اینجا اکنون او را از میدان میگیرد سرمربی و مجبور می شود به جایش سعید اکبری را برآورد. باز یک لگنری دیگر وارد میدان شد. خطای فوتبالبازان دسته هولبوک را دیدیم. هجوم دسته سردار و این نتیجه نمیدهد. ضربه نه آنقدر قوی بود سوی دروازه بیکو پراسپر. سالیانی زیاد است که بیکو پراسپر و حیث دروازه‌بان در لیگ اولی ما بازی دارد. تجربه خوب و ارزنده هم در این بین کسب کرده است او. حمله نوبتی توسط کناری گل اکنون ادامه دارد. اینجا ارسال توپ به جریمه‌گاه و پیش راهی این حمله گرفته شد، اما خودی فوتبالبازان دسته سردار بعداً به خطا راه دادند. اگر صحنه تکراری حالت قبلی رو برای ما نشان دهند باز هم جالب‌تر خواهد بود. ببینید پرتافت و جریمه‌گاه. اینجا خیریدین نه این شوکتی حاتم بود که توپ را درست قبول کرده نتوانست. بعداً پس از اشتباهی بازیگرانی سردار توپ به نزد سعید اکبری آمد. لگنر ایرانی باشد ضربه زد و آن ضربه طور ما شما دیدیم نتیجه نداد. در این گونه موردها دروازه‌بان وقتی از موقع خود پیش می‌برد باید با پورگی تا به آخر حالت را بازی کنند و بهترش
хафу хатарро бартараф намояд. Қурбонали Бобоев фикр кард ки тамом тӯб аз майдон берун мешавад, вале тавре мо дидем тӯб аз бозигари Сардор чун майдонро тарк кард. зарбаи кунҷӣ ба нафъи дастаи ба нафъи дастаи мизбон албатта таъин мешавад. Инҷо вазъияти хатарноки навбатӣ ва бубинед ки чӣ гуна ҳолат ба миён омад. фурсати бисёр ҳам қуллаи дигар барои Ҳулбук то ин ки гол занад, аммо дифогари дастаи Сардор аз болои хатаки дарвоза тӯбро берун кард баъд аз зарбаи қавитарине ки бо сар иҷро шуда буд. Иброҳим Зокиров тӯбро нигоҳ медорад, пас ба Расул Файзов. аз Расул Файзов бошад тӯбро Халидин Турахонов гирифт. имкони ба ҳуҷум гузаштан боз ҳам пайдо мешавад барои дастаи Ҳулбук. як нафар бозигари ин тим ҳоло дар замин хобидааст ва бо ҳамин довар ҳам садои штаки худро баланд кард. ва айни замон ҳамон лаҳзае аст ки мо шумо бояд саҳнаи такрории қаблиро бубинем. ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳ ва тавре мебинед Вафо Ҳахоманишӣ бо сар зарба зад. ҳолатро бошад тавре мо шумо дидем дар ҳамон лаҳза ҳотамшо Садриддинов бартараф кард. бисёр мушкил буд барои ӯ, аммо воқеан ҳам аз удаи бартараф кардани вазъияти хатарноки ҷиддӣ баромад ин футболбоз. бори дигар саҳнаи такрории ҳолати қаблиро метавонед бубинед. мо болотар гуфтем дифогар аслан ҳотамшо ним муҳофизатгар аст ва бисёр олӣ аз удаи бартараф кардани ин зарба ӯ баромад. партофти навбатӣ ба канори рост тавре мебинед он қадар дақиқ нест. мас аз ин сабаб ҳоҷи Акбар Узоқов андаке асабӣ ҳам шуд ки ҳамдастааш натавонист барои ӯ партофти хубу дақиқеро анҷом диҳад. ҳуҷум идома меёбад тавассути канори рост. якам дар якдигар бозӣ кардан бисёр олӣ буд. инҷо партофти тӯб вазъияти хатарнок, имконият ҳаст ва тӯб ба сутуни дарвоза расида бармегардад. чӣ таркибороии зебоеро мо шумо ин лаҳзаҳо дидем. бори дигар биёед бубинем. ҳоҷи Акбар Узоқов ин дафъа ирсоли тӯбро анҷом медиҳад. Рустам Давлатов бошад натавонист зарба занад. тӯб ба назди ҳотамшо Садриддинов омад ва зарбаи ӯ ба сӯи дарвоза расида баргашт. ин лаҳзаҳо акнун мо голи дуюми дастаи Сардорро мебинем. футболбозони Ҳулбук дар хатти дифои худ боз ҳам бетаваҷҷӯҳӣ мекунанд ва мо тавре дида истодаем дифогари дастаи Сардор дар ин лаҳзаҳо гол мезанад. Ҳайдар Сатторов ҳисобро дар дақиқаи 75-ум 1-2 кард. хуб, саҳнаи такрориро ҳатман мо шумо мебинем ва баъдан дар ин бора хулоса бароварданамон боз осонтар хоҳад буд. ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳ. инҷо бубинед Гбеку Проспер ҳам иштибоҳ мекунад. ҳолате ки ӯ мехост вазъиятро бартараф кунад. чандон ҳаракати хубу дақиқ аз сӯи дарвозабон дида нашуд ва бо ҳамин имкониятро тавре мо дидем
Хайдар Сатторов истифода бурду ҳисобро 1-2 кард. Аз нав дастаи Сардор дар ҳисоб ба пеш мебарад. партофти ту ба ҷаримагӯи дастаи Сардор ва инҷо акнун бубинед имконият барои дастаи Ҳулбук ба миён омада истодааст ва ҳамлагар Хайриддин Турахонов зарба зад ки мо шумо тавре дидем дарвозабон он фурсатро бартараф кард. идомаи ҳамлаи бозигарони дастаи Ҳулбукро мебинем. тавре мо болотар ишора кардем дар рафти бозии имрӯза ҳар ду даста бениҳоят имкониятҳои зиёди голзаниро ба вуҷуд оварданд ва дидан мумкин аст ки чӣ гуна онҳо дар роҳандозии ҳамлаҳои хатарнок муваффақ ҳастанд. боз як имконияти дигар барои Ҳулбук. вазъияти хатарнок аст. зарбаро мебинем. Фарроз ба дасти дарвозабон, аммо илова бар ин инҷо офсайд ҳам будааст дар рафти ҳамлаи навбатии футболбозони дастаи Ҳулбук ва саҳнаи такрориро диданамон мумкин аст, махсусан лаҳзае ки нуқта гузошта шуд ба ин ҳуҷум, аммо офсайд дар куҷо буд мо аз ин ҳолат чандон хуб намебинем. Медонед, дар лаҳзае ки ба канори рост пас дода шуд, ҳамон ҷо ба фикрам офсайд ба назар расид. каме осеб гирифтааст. дарвозабон дар ин ҳолат тавре мебинед, хуб ҳамон лаҳзае ки офсайд буд акнун мо беҳтару хубтар дидем. ба Қурбоналӣ Бобоев ҳоло кӯмаки тиббӣ мерасонанд. дарвозабони эҳтиётӣ дастаи Сардор тайёрӣ мебинад, аммо ба фикрам ҳоҷат нест барои ба майдон баромадани ӯ. чунки дарвозабони бо таҷриба Қурбоналӣ Бобоев рақобатро давом дода метавонад. дастаи Сардор тавре дар оғози гузориш ишора кардем, як дастаи навкор аст. онҳо аз 3 сол пеш аз ин таъсис ёфта буданд. соли 2022 мавсими аввал дар лигаи дуюм дар минтақаи Душанбе комёб шуданд. соли гузашта, соли аввали дехтараш соли 2023 соли аввали иштироки онҳо дар мусобиқаҳо ба ҳисоб мерафт ва баъдан соли 2024 бори аввал дар лигаи якум намоӣ карданд. даста дар зинаи нуҳум мусобиқаро ҷамъбаст кард. аввал бо роҳбарии мураббиёни маҳаллӣ аз шаҳри Турсунзода онҳо бозӣ мекарданд. сипас аз миёнаи мавсим дар соли 2024 Маҳмадҷон Ҳабибуллоев мураббии бо таҷриба ҳидояти ин тимро бардошт гирифт. ҳоло тағйирот дар ҳайати дастаи Ҳулбук. Сорбон Афғонов ба ҷои Алишер Худойқулов вориди майдон шуда истодааст ва баъдан тавре мо дидем дар мавсими 2025 дастаи Сардор дар мавсими сеюми мавҷудияти
даста баъси як тими касбӣ азинаи дуюмро дар лигаи якум ба даст оварду имкони баромадан ба лигаи олиро пайдо кард. аз рӯи натиҷаи бозиҳои имрӯза ва бозие ки баъдан рӯзи 10 декабр сурат мегирад зидди дастаи ҳулбуки ноҳияи восе онҳо имкон пайдо мекунанд то соҳиби рохат ба лигаи олӣ шаванд. ҳамин ҳоло даста аз рӯи натиҷаи бозии якум тавре мебинед дар намояш хуб аст. лаҳзае ки Хайриддин Турахонов афтид баъд аз мубориза бо Ҳайдар Сатторов мо шумо дидем, аммо онҷо ягон қоида вайронкунӣ дида нашуд. фурсати навбатӣ барои дастаи ҳулбук ва ин имконият ҳам тавре мебинед аз даст рафта истодааст. лаҳзаҳои голзанӣ кам набуданд барои ҳар ду ин дастаҳо, махсусан барои ҳулбук дар қисми дуюм, аммо фурсатҳо чандон хуб аз сӯи дастаи мазкур истифода нашуд. ирсоли навбатии тӯб Сорбон Афғонов ба қафо пас медиҳад ва ирсоли навбатиро мебинем, аммо тавре дида мешавад Далер Шомуродов рост ба дасти дарвозабон тӯбро равон кард. хеле хуб бозӣ кард Алишер Холмуродов ва ҳолатро масъул чанд лаҳза пештар аз ин бартараф намуд. партофт ба дохили ҷаримагоҳ ва муборизаи навбатии бозигарони ҳулбук боз ҳам натиҷа надода истодааст. умуман имрӯз бозие ки ин ду даста ба роҳ монданд бидуни таваҷҷӯҳ ба хатти дифоъ буд. аслан ҳар ду даста тамоми қувва ва нерӯи худро ба бозии ҳуҷумкор сафар бар карданд. ин аз як тараф хуб аст ки мо чунин як рақобати пуршида дорои ҳамлаҳои зиёди хатарнокро дидем, аммо аз сӯи дигар агар ҷиддӣ биандешем устувории хатти дифоъ дар ҳамин гуна бозиҳои муҳим ва рақобатҳои ҳалкунанда фактори асосӣ хоҳад буд барои комёбии ин ё он даста. ҳар қадар агар дар хатти ҳуҷум қавӣ ҳам набошӣ, вале дифоъгарон аз ӯҳдаи рисолати асосии худ набаранд, ҳамроҳи дарвозабон мушкилиҳо боз ҳам пеш меоянд. ирсоли тӯб ба наздикии ҷаримагоҳ боз ҳам мубориза давом дорад. мавҷи навбатии ҳуҷумии футболбозони дастаи ҳулбук аз дур инҷо мо шумо як зарбаро мебинем ки он ҳам натиҷа надод.
бозигарони дастаи Сардор ин бор дар маркази майдон тақрибан тӯбро ба даст овардан ва ҳоло имкон ҳаст то боз як ҳуҷуми дигар ба роҳ монда шавад. То ба охир ҷо мубориза идома дорад аз сӯи Раҷаббек Хушвақтов, вале тавре мебинед ӯ комёб нашуд. боз як зарбаи дигар аз сӯи футболбозони Сардор, аммо чунин кӯшишҳо натиҷа намедиҳанд. ҷои таъкид аст ки баъзе аз футболбозони дастаи Сардор ки дар ҳафти мавсим дар лигаи якум хело ҳунарнамоии хуб доштанд, ҳоло дар ҳайати даста нестанд. аз ҷумла Диловаршо Ғаниевро мо намебинем. ҳамчунин боз як бозигари бисёр хуби ин тим Шарифбек Раҳматов бештар дар ҳайати эҳтиётӣ вақтҳои хело боқӣ мемонад. аз ҷумла имрӯз ҳам дар ҳайати захиравӣ агарчанде номнавис шуда буд, вале ӯро мо надидем. қоидаи бозӣ вайрон шудааст зидди Сорбон Афғонов. мо тавре дидем қоида вайронкунӣ аз сӯи Самандар Қудратзода ба миён омад. вазъияти стандартӣ ҳоло мебинем. инҷо партофти тӯб буд ва ин ҳолат ҳеҷ натиҷае намедиҳад. бозигарони Ҳулбук натавонистанд тӯбро ба сӯи дарвозаи Қурбоналӣ Бобоев равон кунанд. Абдусамад Меликмуродов партофти ӯ инҷо мубориза давом дорад. аут ба фоидаи дастаи Ҳулбук ишора мекунад довар. ё баръакс будааст. Отамшо Садриддинов паси ӯ инҷо чандон дақиқ набуд. мубориза давом дорад. футболбозони дастаи Сардор аз нав тӯбро ба даст оварданд. Расул Файзов хато кард, тӯбро аз даст дод. аксулҳуҷуми бозигарони дастаи Ҳулбук. Сорбон Афғонов ба қафо пас медиҳад. идомаи ҳуҷумро мо мебинем дар ин лаҳзаҳо. боз Саид Акбарӣ ба канори чап тӯбро равон кард. аз инҷо ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳ буд аз ҷониби Сорбон Афғонов, вале он ҳам бенатиҷа. дақиқаи охирини вақти асосӣ ҷараён дорад. ҳисоб 1-2. Сардор тавонист бар ивази голи задаи Ҳайдар Сатторов дар дақиқаи 75-ум дар ҳисоб ба пеш барояд ва то ин лаҳзаҳо онҳо бартарии худро нигоҳ медоранд. ирсоли навбатӣ ва рост ба дасти Гбеко Проспер. мубориза давом дорад. хуб, вақти асосӣ ҳам хотима ёфт. инҷо маълум карда истоданд ки чанд дақиқа илова шуд. 6 дақиқа. фурсати хубе барои дастаи Ҳулбук дар ин лаҳзаҳо ба миён намеояд акнун. чандон паси гӯем хато набуд дар ҳамон ҳолат, аммо бозигар сари вақт ба тӯб расида натавонист. қоида вайронкунии бозигари Ҳулбук дар ин лаҳзаҳо дида мешавад. зидди
ҳотамшо Садриддинов мо тавре дидем қоидаи бозӣ вайрон шуд. вақте бозӣ якум чунин пуршида чунин бо имкониятҳои зиёди голзанӣ сипарӣ мешавад, аз эҳтимол дур нест ки дар бозии дуюм эҳтиёткории бештарро мо бубинем, махсусан аз сӯи дастае ки дар рақобати якум ғалаба ба даст меорад. чунки пеш аз ҳама барои нигоҳ доштани бартарии худ дар бозии якум онҳо таваҷҷӯҳи худро равона мекунанд. Раҷаббек Хушвақтов пас медиҳад ба ҳамдастааш, аммо ҳолатро тавре мо дидем. ҳотамшо Садриддинов дуруст истифода бурда натавонист. ҳуҷуми бозигарони дастаи Ҳулбук бошад ҳеҷ натиҷае намедиҳад. ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳ ҷо мубориза давом дорад. вазъияти хатарнок аст ва бубинед ки чӣ гуна имконият аз даст меравад ҳамин лаҳзаҳо. Қурбоналӣ Бобоев ҳам бо вуҷуди осеб гирифтанаш бозиро давом дода истодааст ва Баҳруман Азимов дар ин ҳолат ирсоли тӯбро анҷом доду ҳамдастаи ӯ Вафо Ҳахоманишӣ зарба зад. имрӯз ду имконияти беҳтарин дошт Вафо Ҳахоманишӣ. хотиратон бошад дар ҳолати аввал зарбаи задаи ӯро ҳотамшо Садриддинов аз болои хати дарвоза берун кард. зарбаи бо сар иҷро кардааш бисёр хатарнок буд ва ҳолати баъдиян ҳамон фурсате буд ки чанд лаҳза пештар аз ин дидем, аммо онҷо Вафо Ҳахоманишӣ футболбози эронӣ зарбаро хато иҷро кард. қоидаи бозӣ вайрон мешавад. мо тавре мебинем дар ин ҳолат зидди Раҷаббек Хушвақтов намазарат зидди Рустам Давлатов қоидаи бозӣ вайрон шуд. инак тағйирот дар ҳайати дастаи Сардор. дӯстони гиромӣ, футболбоз бо рақами 29 Рамазон Ҳабибуллоев ҳоло вориди майдон мешавад ва ҳамдастаҳои Рустам Давлатов ишора доранд ки маҳз ӯро бояд иваз кунад мураббӣ, чунки кӯмаки тиббӣ расонида истодаанд ба ҳамин бозигар. аммо нафари дигар иваз мешавад. ин ҳотамшо Садриддинов аст ки хело хастаам шуд. яке аз фаъолтарин бозигарони дастаи Сардор буд дар дидори имрӯза ва акнун ба ҷои ӯ Рамазон Ҳабибуллоев ба майдон мебарояд. имкони анҷом додани тағйиротҳои зиёд вуҷуд надорад барои сармураббии дастаи Сардор бо он ҳолати феълие ки ҳаст, яъне дар рӯйхати бозигарони эҳтиётӣ хело шумораи ками бозигарон ҳастанд ва ҷои таъкид аст ки Сардор ҳам тақрибан як моҳ пештар аз ин рақобатҳои худро дар лигаи якум ҷамъбаст карда буд. аз эҳтимол дур нест дар ин байн баъзе аз футболбозон аллакай аз ҳайати ин тим бо ини он сабаб рафтаанд. бисёр зарбаи қавӣ, аммо бенатиҷа. Абдусамад Меликмуродов инҷо акнун ҳангоми пас додан ҳам комёб нашуд. бозигарони дастаи Ҳулбук ба аксул ҳуҷум мегузаранд. дар ин байн тамоми футболбозони Сардор ба қафо баргаштанд. пас ба канори чап Сорбон Афғонов, ирсоли тӯб аз сӯи ӯ ва
чӣ иштибоҳи дағале буд дар ин лаҳзаҳо. ҳисоб бошад дӯстони гиромӣ 2-2 мешавад. имрӯз мо шоҳиди набарде будем ки воқеан ҳам аз ҳар ҷиҳат баробар буд. Хайриддин Турахонов дар дақиқаи 6 иловагӣ ҳисобро баробар кард ва шояд бо ҳисоби мусовӣ ҷанбаст шудани рақобати имрӯз ҳам дурусту арзанда аст, зеро ҳамон тавре дида мешавад бозии имрӯза бо иштироки ин ду тим аз бисёр ҷиҳат баробар буд. такроран метавонед бубинед ирсоли тӯб ба дохили ҷаримагоҳ. инҷо пештар мебарояд аз мавқеи худ дарвозабон Қурбоналӣ Бобоев ва иштибоҳ мекунад. Сари вақт ба тӯб нарасид. Хайриддин Турахонов бошад тӯбро бо қафои сараш ба дарвоза равон кард. ҳисоб 2-2 шуд дӯстони гиромӣ ва ҳамин лаҳзаҳо боз мо тағйиротро ҳам мебинем. аз майдон гирифта мешавад Рустам Давлатов ки чанд лаҳза пештар аз ин осеб гирифта буд ва ба ҷои ӯ ба майдон футболбози дигар Самариддин Каримов мебарад бо рақами 5. ниҳоятан аз имкониятҳои зиёде ки дошт дастаи Ҳулбук тавонист бори дигар истифода бурда дар қисми дуюм голи дуюми худро ба ҳадаф расонад. қаблан онҳо дар оғози қисми дуюми бозӣ тавониста буданд ҳисобро баробар кунанд. ду бор дар ҳисоб қафо буд имрӯз Ҳулбук дар баробари Сағдор, аммо ҳарду маротиба тавонист ҳисобро баробар кунад. Алишер Холмуродов ва Хайриддин Турахонов голҳои ин дастаро ба ҳадаф расонданд. Ҳоҷиакбар Узоқов ва Ҳайдар Сатторов насояти сардор бошад голҳоро дар дидори имрӯза ба ҳадаф расонданд. андаке дигар вақт ҳаст. ҳоло довар иҷозат медиҳад ки ҳамин ҳуҷум ҳам ба роҳ монда шавад. ба фикрам 6 дақиқа вақт илова шуда кайҳо худ меёфтанд, вале бо сабаби бархурд ва ивази футболбозону таҷдид аз гол каме вақт талаф ёфта буд. ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳ. фурсат инҷо пайдо намешавад барои Ҳулбук ва имкони ба аксулҳуҷум фирор кардан ҳам нест, зеро вақт тамом шудааст. бо ҳамин дӯстони гиромӣ набарди якум баҳри ба даст овардани рохат ба Лигаи Олии мавсими 2026 бо иштироки дастаҳои Ҳулбуки ноҳияи Восе ва сардори шаҳри Турсунзода ҷамъбаст шуд. бозии дастаҳо баробар 2-2 хотима гардид. аммо бо ин рақобатҳо ҷамъбаст намешавад. бозиҳои гузаришӣ бо иштироки ин ду тим боз моро дар пеш интизор аст. рӯзи 10 декабр дастаҳо аз нав дар ҳамин майдон боз ба масофи ҳам меоянд ва онҷо мо дақиқан маълум хоҳем кард ки кадоме дар Лигаи Олӣ бозӣ мекунад ва кадом даста дар Лигаи якум дар мавсими баъдӣ. бисёр спос мегӯем ки тӯлини муддат ҳамроҳи мо будед. шарҳу тавзеҳоти ин рақобатро якҷо бо мо тамошо кардед ва ҳоло имкон аст фишурдаи лаҳзаҳои беҳтарини бозӣ дар охир барои шумо пешниҳод шавад. парвизи Маҳмадамин бо ҷамъи ҳамкоронам аз варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе ин гузоришро барои шумо таҳия кардем. то бозиҳои баъдӣ сеҳатманду комёб бошед. хайр.